Адиям Кенҷаеваи 33 сола зодаи Қирғизистон аст. ӯ дар 20 солагӣ бо марди қазоқ издивоҷ карда на танҳо насаб, балки шаҳрвандии ӯро низ ба худ гирифт. Ин зан мегӯяд 7 сол аз сӯи шавҳараш ранҷ мебурд, аммо пас аз лату кӯби навбатӣ дар бемористон тасмим гирифтааст, ки бо фарзандонаш ба ватан фирор кунад. дар ин 7 сол зиндагии ман мисли ҳаёти салтанат буд. вақте ман муруфияро тамошо кардам, дақиқан рафторҳои Бишимбаевро дар Ҷарлев дидам. ман дар фазои тарс зиндагӣ мекардам. ҷудо шуда наметавонистам, чунки ӯ таҳдид карда буд, ки кӯдаконро аз ман мегирад. аз ин рӯ бо пешомадани имконият фирор кардам, то ин ки фарзандонамро наҷот бидиҳам ва онҳо дӯзахеро, ки ман дар он зиндагӣ дорам, шоҳид нашаванд. таҳаммули латукубит пайваста ғайриимкон буд. барои ҳамин ҳоло ман дар Бишкек қарор дорам. Адиям дар Бишкек барои талоқ ариза дод. додгоҳ қарор кард, ки кӯдакон бояд бо модарашон зиндагӣ кунанд. ҳама чиз тағйир ёфт. 1.5 сол пеш ба гуфтаи ин зан шавҳари собиқаш духтару писарашро барои таътил ба Қазоқистон бурда, аммо дигар барнагардонд. вай духтарашро бозпас гирифт, аммо писарашро натавонист. расо 1.5 сол мешавад, ки писари хурдиам Умарро, ки соли таваллудаш 2015 аст, надидам. падараш ӯро пинҳон намудааст. қарори судро иҷро намекунад. ман бо писарам ҳеҷ иртиботе надорам. вай симкорти телефони кӯдакро иваз кард. ба гуфтаи Адиям шавҳари собиқаш ба додгоҳи октябри шаҳри Бишкек шикоят бурдааст. ба иддаои ӯ модари фарзандонаш иҷозаи дидор бо кӯдаконро намедиҳад. додгоҳ ҳукмро ба манфиати Ҷарлаев содир ва реҷаи мулоқотро таъин кард. дар моҳи апрели соли равон ҳамон додгоҳи октябр Адиямро гунаҳгор дониста ба ҷарима ва ихроҷ аз Қирғизистон маҳкум кард. чанде пеш додгоҳи шаҳр ин қарорро бетағйир гузошт. дар толори додгоҳ аллакай 3-4 нафар афсарони оперативӣ буданд, ки ҳатто бидуни эълони ҳукм аллакай кӯшиши иҷрои ҳукми додгоҳро доштанд. аз он гувоҳӣ медиҳад, ки додгоҳҳо ба ихроҷи модари 5 фарзанд манфиатдор буданд. Адиям аз издивоҷи дуввумаш 2 фарзанд дорад. духтараш 2.5 сола ва писараш ҳамагӣ 7 моҳа аст. падари кӯдакон дар хориҷ қарор дорад. Адиям нигарон аст, ки агар ӯро ихроҷ кунанд, фарзандонашро ба ятимхона месупорад. вакили дифои Рустам Ҷарлаев ҳукми додгоҳро одилона мешуморад. вақте хабарнигор пурсид, ки чаро худи ӯ писарашро наовард, чунин посух дод. аввал ин ки ӯ кӯдаконро надуздидааст, чунки онҳо фарзандонаш ҳастанд. дуввум ин ки худи Адиям Кенҷаева ихтиёрӣ ваколатнома ва иҷозати вохӯриро бо кӯдакон додааст. ин далели рад ношуда нест. дар масъалаи барнагардондани писараш рости гап, ман аз нозукиҳо ва мувофиқате ки байни онҳо ҳосил шудааст хабар надорам. дар ҳамин ҳол вакили дифои Ҷарлаев аз рӯзноманигорон даъват мекунад, ки ин қазияро бо мурофиаи пурсару садои қуандик Бишимбоев шабоҳат надиҳанд. қарори ниҳоӣ дар бораи сарнавишти Адиям ва фарзандонаш бояд акнун аз ҷониби додгоҳи олӣ қабул шавад. вакили мудофеъ ният дорад аз ҳукми ихроҷ ба додгоҳи олии Қирғизистон шикоят барад.